Алло, акай Усмон, ки ҷо шуди бача 1 соат шид ози ту 1 соат шид ман ях кардам да иҷа. О, акача. О, браҷон ина фромадаги муже лифта бромадам ина оз падез даме бро. О, ина мебро. Ту чӣ хел буромадӣ ака ки ман дадамашни занг задагиам? Ви додарҷон ман дамашнира поён қатин фровардам оз мебарам ҷош дамемону мефром бо. Ассалому алайкум ҳамакаска хонумон ва ҷанобон. Ба таваҷҷӯҳи ҳамат мерасонам як беақлак бромадай намедонам кияй чияй сурати мара мондагиай дами инстаграм тоҷиконшов офисалай пофисалай нависондагиай медроя ай ҳама гадогӣ мекуна пул металба гадоай соли таваллудаш. ман нестуму бародарҷоно хоҳарҷоно ман ниёз ба пули ягон таита надорам ай сабабе ки видеои ман я ҳаёт пеши туалети банядай пеши абои даридагидай пул расход намекунам зинда боша вайфай барои ҳамиқа и чиста хайрай ниёз ба пули ягон таита надорам шербачаҳо ва шердухтаро ӯ касе айнои ман пул металбае шумо бо накунен роиш кунен ки шармандамон кунен. Зинда бошен. Худованд